дар давраи 6 моҳи соли 2016 дар роҳҳои автомобилгарди шаҳру ноҳияи вилояти Суғд 139 ҳодисаи роҳнақлотӣ ба қайд гирифта шуданд, ки бар асари онҳо 53 нафар одамон ба ҳалокат расида, 141 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ баршуданд. дар муқоиса нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта теъдоди садама ба 18 ҳодиса, ҳалокшудагон ба 10 нафар ва маҷрӯҳшудагон бошад ба 24 нафар кам мебошад. яке аз сабабҳои содиршавии садамаҳои нақлиётӣ ин пеш аз ҳама баланд кардани суръати ҳаракат, вайрон кардани қоидаҳои сабқат, ҷойвозкунӣ ва риоя накардани фосила мебошад. яке аз роҳҳои пешгирӣ намудани содиршавии ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ин пеш аз ҳама ба андешаи ман баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии худи ронандагон аст. бояд ронанда ҳис кунад, масъулият ҳис кунад, ки дар роҳ бояд ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намояд ва кӯшиш кунад, ки ба ҳама гуна ҳодисаҳои нақлиётӣ дучор нашавад. пеш аз ҳама ба оддитарин талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бояд ки риоя намояд.